салому алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз баҳри тамоми ҳамватанони азиз як хушхабар дорем, чунки ҳама овора буд ва хостем ин хабарро барои шумо якумин шида пешкаши шумо гардонем. Дар пеш ҳатон калони бошад гап занем моҷиро бисёр хавотир ҳастанд ки бояд имшаб симкортошон маҳкам мешид, кадоми ба ин шиноснома қайд намегиред. ҳатман симкортошон маҳкам мешид. Бисёриҳо зиқ ҳастанд, ба ин хотир ҳатман видеоро ҳози ман мекунем, видеода лайк мемонем, падилитса мекунем. Наздиконатонро гап занед дар ин видео лайк монад, чунки видео бояд паҳн шавад, дигарон хабардор шавад, баъдан бишинем ба азур тамошо кунем. Як сол пеш барои интернет хела нафарон сарсон буд ки тез як хушхабар шавад ки интернет арзон шавад. Хуш, дар ҳақиқат ҳамин нархи интернет ба пештара бозгашт ва мо якумин шида дар канали худ гузоштем ва имсол ҳам хушхабари мо дар бораи симкарт аст ва дар бораи паспорти пластикӣ аст ки муҳлаташ то ана ҳамин рӯз буд, яъне ки симкартҳои худро ба ана ҳамин гуна шиноснома бояд шумо ба қайд мегирифтем. Муҳлаташ то ана ҳамин рӯз буд ва хушбахтона фармони ҷаноби олӣ баромад ки мисол дар сайтҳо баромад, аллакай шумо метавонед дар онҷо бубинед. Мо аз сайт гирифтем, яъне хабари дуруст аст. Симкортҳоро ба қайдгирияшонро то соли 2022 дароз кардан, яъне то 2022 шумо ба ҳазор мақсад суҳбатҳои худро давом дитем. Фикр мекунам хурсанд мешавад, чунки агар ин хел шиноснома намедоштем, мақсад симкартҳои шумо маҳкам мешид. Дӯстои азиз, як хоҳиши дигар дорам. Канали мо Тоҷикем, силкаш дар ҳамин таги видео аст. ҳатман дар омада ҳозир обуна шавед. Ин дастгирии шуморо мо интизорем. ҳатман ва ҳатман лекин ҳозир дар омада обуна шавед, чунки бояд ин каналро 1000 обуначӣ кунем. Ба ҳамин хотир ҳозир дар омада обуна шавед. Зиндаву саломат бошем, баъдан мо гӯш мекунем чӣ гап рафтистем. Ба ҳамин хотир аллакай барои инро гирифтан шумо меравед, мақсад ба ҷойҳои лозима муроҷиат мекунед ва баъдан меравед симкартро бо ин гуна шиноснома ба қайд мегирем. Ва ҳамин хабари хушхабарро хостам баҳри шумо пешниҳод кунам, яъне ки шумо ба ҳазур то соли 2022 суҳбат кунем бо модарон, бо падарон, бо ҳамсарои худ, бо фарзандои худ ба ҳазур аз муҳоҷират мақсад суҳбатҳои худро давом дитем. Ба ҳамин хотир дилтон роҳат шавад, хостам як хушхабар барои шумо расонам. Видеомон ҳамин қадар буд, хостам ҳаминро барои шумо расонам, яъне аҷилан срочно ҳамин видеоро кунам, мақсад пешкаши шумо гардонам, чунки шумо шод шавед. Ва иншоалло ки бо ҳаракат мекунем ки мақсад хабарҳои хушро барои шумо пешниҳод кунем аз канали Ҳамнаво. Албатта ки дар ҳама ҷо акнун ин кор меояд, яъне варақакӣ дигар кор наметавад. Ба ҳамин хотир ҳаракат кунем бародаро, паспортҳои худро, шиносномаҳои худро гиред ва ҳатман якумин шида шумо 2022 нигоҳ накунед. Шиносномаро ҳаракат кунед бигирен, тӯли 3 ҳафта мебурад, 1 моҳ мебурад, чанд ка мебурад, дар ёдум нест. Яъне ира гирифтен ҳатман рафта қайд кунед. Яъне боз як кам хел чиз мешавад, баъд навбат зиёд мешавад, яъне боз яке мебинед ки хабар мебурад ҳамин хел. Ба ҳамин хотир шумо пешакӣ рафта паспорт шиносоматонро бигирен ва ҳатман рафта симкартҳои худро ба қайд гиред. Ин барои шумо хубтар мешавад. хостам ҳаминро барои шумо расонам. Граница гузаштан дар Тордай ягон одами боваринок нест ки ман қатъиян граница бурам. Ҳозиро шофёрро бисёрш ховоноанд, барои пул шуда бисёр мераванд. Миям мақсад эҳтиёт кардан дар кор, одами боваринок дар рафтан дар кор. барои ҳамин чӣ кор мекунем? Акамон рости гап тӯли 3 моҳ мешавад ки мо ҳамкорӣ мекунем, яъне рекламашон ман мекунам дар ҳамин канал. То ҳозира ягон шикоят омадагӣ нест. ин ҳамонро нишон медиҳад ки дар кори худаш содиқ аст, дуруст аст. Ба ҳамин хотир ҳам яккада шумо метавонед ки бовар кунед. Рақамош дар рӯи экрани ман мебурад, дар ҳозир сахтанӣ кунед. Мисолтонро нафоред, ина иш проблема буд, ина иш хеле буд. ҳамаша мо мақсад бо ба назар мегирем, ислом мекунем. Лекин боварӣ дорам ки иншоалло ки хуб рафта меояд. Видеомон ҳамин қадар буд, хостам ҳаминро барои шумо расонам, яъне аҷилан срочно ҳамин видеоро кунам, мақсад пешкаши шумо гардонам, чунки шумо шод шавед. Видеоро ҳатман паҳн кунед дар Instagram, WhatsApp, ҷое ки бошад. имо боқӣ дар паноҳи худованд бошед, худатонро эҳтиёт кунед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.